Эй марг, азизони ватанро бурдӣ, ёрони фидоиву кӯҳанро бурдӣ. Имсол баҳор аз қадамат беранг аст, нашкуфта бунафшаву суманро бурдӣ. Аз омадани пушти ҳамат фарёдо, мардони бароманди суханро бурдӣ. Ҳамроҳи вабо қасд ба мардум кардӣ, шерони ғаюри анҷуманро бурдӣ. То чанд бари ҳақназару ҳақгӯро, эй марг, ягон аҳдшиканро бурдӣ? Бар ҳоли башар раҳм накардӣ боре, афсӯс, афсӯс, ҳазорони чаманро бурдӣ. Як рӯз Худо кунад, як рӯз Худо кунад, кунад шамшерат, гарчи зи ҷаҳон қудрати танро бурдӣ. Эй марг, азизони ватанро бурдӣ.